ҳарду ҷониб дар сатҳи бисёр ҳам хуб пешниҳоди мо шумо гардид. ин ҳолати аввалини хавфнок дар бозии имрӯза буд. Пеналти кор кардан футболбозони Регар-ТадАЗ. ҳамон зарбаи аввал ба инобат гирифта нашуд ва зарбаи дуюм аз ҷониби Наврӯз Рустам хато иҷро карда шуд. қисми аввал бо ҳисоби мусовӣ бо ҳамин хотима ёфт. футболбозони дастаи Истиқлол дар ҷараёни қисми дуюм ибтидо бо голи Дилшод Восиев ба задани ба кушодани ҳисоб даст ёфтанд. пас аз ан ҳамин на ин вазъиятҳои дигар аст ки коргардонани замон пешниҳоди мо шумо карда истоданд ки хело ҳам хавфнок буданд, махсусан имконият барои Эҳсони Паншанбе ва ҳамчунин Шеридин Бобоев ва ин имконияти футболбозони Регар-ТадАЗ буд. хуб баъдан имкониятҳои дигар барои футболбозони Истиқлол ҳам ба вуҷуд омад. яке аз ҳамон вазъиятҳо бо иштироки Фатуллоев буд ки дидем саросемавор онҳо тӯбро ба бозӣ дароварда. ин мояи нигаронии футболбозони Регар-ТадАЗ шуд, аммо ҳама чиз аз рӯи қонунқоида буд. довари марказӣ иҷоза дод барои идомаи бозӣ ва ин имконияти баъдӣ ки футболбозони Регар-ТадАЗ доштанд, гарчанде офсайд ҳам бошад, аммо шумо таваҷҷӯҳ кунед ба вокуниши бисёр ҳам сареи дарвозабон Никола Стошич. ин ҳолате аст ки акнун Сиёвуш Асроров тақрибан ҳамин гуна фурсати монанд бо Бахтиёр Қаландаров дошт, аммо аз он истифода карда натавонист ва голи аввалин дар бозии имрӯза бо иштироки футболбозони Истиқлол партофта аз канор аз ҷониби Эҳсони Паншанбе ва муаллифи гол мешавад Дилшод Восиев. баъдан футболбозони Регар-ТадАЗ ҳам тавонистанд ҳисобро баробар кунанд. зарбаи ҷаримавӣ партофт ба дохили ҷаримагоҳ аз ҷониби Ҳикматулло Расулов. Сиёвуш Асроров тӯбро ба тури дарвозааш ворид мекунад. ин голи худӣ ва ё ба истилоҳ ҳафта гол буд ва сипас бо гузашти ҳамагӣ 4 ва ё 5 дақиқа дидем ки футболбозони Истиқлол голи пирӯзиовари худро пас аз ҳамин мансубаи бисёр ҳам зебоӣ ба ҳадаф расонинданд. Фатулло партофт кард ба Ахтам Назаров. Ахтам бошад ирсол намуд ба дохили ҷаримагоҳ ва дидем ки Шеридин Бобоев ки аввалин шуда ба топ расид, онро ба тури дарвозаи Рустам Ризоев ҷо кард ва бо ҳамин ғалабаи дастаи Истиқлолро ба қайд гирифт. гузориши мо аз ҷараёни бозӣ байни дастаҳои Регар-ТадАЗ ва Истиқлол инҷо хотима меёбад. бинандагони арҷманд сипос мегӯем ба таваҷҷӯҳи шумо ва ҳамчунин ба гурӯҳи эҷодии техникиву эҷодии телевизионии варзиш ки дар якҷоягӣ ин гузоришро аз варзишгоҳи Талку Аренаи шаҳри Турсунзода пешниҳоди шумо карданд. то дидорҳои дигар сарбаланду муваффақ ва дӯстдори футболи меҳан боқӣ мемонед. хайр.